нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар рушду густариши забони тоҷикӣ ба ҳайси забони давлатӣ беназир буда маҳз ба василаи сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат забони модарии мо дар замони соҳибистиқлолӣ ҷойгоҳи аслии худро соҳиб гардид. ин нуқта зимнан дар ҳамоиши идона ки дар вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид таъкид шуд. сарҳади тоҷик забони тоҷик аст. имрӯз мехостам ки дар ҳамин ҷаласае ки мо шумо иштирок дорем мо ҳамон бо як дарки масъулият ҳис намоем ки будани давлати соҳибистиқлол будани сарваре ки метавонад миллатро ба як роҳи оянда роҳбарӣ карда барад барои мо ин як шаъну шараф аст ва хушбахтона давлати тоҷикистон имрӯз давлате аст ки пояҳои миллии он ҳифз карда шудаанд ва ман 100% бовар дорем ки ҷои намоёни худро дар таърихи тамаддуни инсонӣ мо доштем ва боз ҳам доро мегардем. ҳозирини гиромӣ, саранҷом мехостам ҳидояти президенти мамлакат пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ки ба ҳар як фарзанди миллат бояд номбардори сазовори гузаштагон ва парчамбардори забону фарҳанги миллати хеш буданд ва бо ин васила дар роҳияи муҳаббат ба модар ватан ва забони миллӣ тарбия ёфтани наслҳои оянда ки аз муқаддасоти олӣ эътироф гардиданд ва саҳми шумо расонам маҳз бо шарофати соҳибистиқлолии ватани азиз ва сиёсати хиратмандонаи сарвари давлат забони тоҷикӣ ҳамчун омили ваҳдат ва ифтихори миллӣ дар давлатдории навини мо дар мақоми забони давлатӣ қарор гирифт ва ин бори дигар моро ба рушд инкишоф ва эҳтироми забони давлатӣ ҳифз ва нигаҳдории покию равонагии он водор месозад. дар идома ҳамзамон забоншиносону таҳлилгарони соҳа таъкид намуданд ки бори нахуст дар таърихи давлатдории мо забони тоҷикӣ рукни муқаддас дониста шуд ки нишони аҳамияти махсуси давлатӣ нисбат ба забони модарист. дар ин росто муҳимияти муқаддасоти мазкур қабл аз ҳама дар асарҳои калидӣ ва оламшумули пешвои миллат инъикоси худро ёфтаанд, махсусан асари дуҷилдаи забони миллат ҳастии миллат ки сайри таърихи забони тоҷикиро аз замони қадим то имрӯз дар бар гирифтааст, бори дигар собит сохт ки пешвои миллат нисбат ба тақдири забони давлатӣ таваҷҷӯҳи хоса дошта оид ба рушду такомули минбаъдаи он пайваста андешаронӣ мекунанд. сарчашмаҳои илмӣ нишон медиҳанд ки бо забони тоҷикии форсӣ мардумони беш аз 29 кишвари ҷаҳон гуфтугӯ мекунанд. забони тоҷикӣ аз ҷиҳати калимасозӣ ва ибораороӣ дар сархати забонҳои дунёст.